макони баргузории чорабинии идона бахшда ба рӯзи ваҳдати миллӣ наврӯзгоҳи баҳори истиқлоли шаҳри Турсунзода интихоб карда буд. нахуст мардуми минтақаро роҳбарияти шаҳри Турсунзода ба муносибати ин санаи тақдирсози миллату давлат рӯзи ба имзо расидани созишномаи умумии истиқлоли сулҳ ва ризояти миллӣ самимона муборакбод гуфта, ҳамзамон аз дастовардҳои ба даст омада дар зарфи 22 соли пойдории сулҳу субот ёдовар гашт. таъкид гашт ки рӯзи ваҳдати миллӣ барои мардуми кишвари мо басо азизу муқаддас буда, рамзи иттиҳоду ягонагии мардум, пирӯзии ақлу заковати солим ва тантанаи сулҳу субот дар саросари кишвар маънидор мегардад. имрӯз бояд ҳар як сокини мамлакат шукрона ва ифтихор намояд ки тавонистанд тамоми душвориҳоро дар роҳи эҷоди сулҳу ваҳдати миллӣ таҳти роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бартараф сохта, арзишҳои бузурги умумимиллӣ, соҳиб истиқлолӣ, давлату давлатдории миллӣ ва ягонагии марзу буми ватани азизамонро аз манфиату ғаразҳои гурӯҳиву ҳизбӣ боло гузошта, тадриҷан пойдории сулҳу субот ва оромиву амнияти кишварамонро таъмин намоянд. Раҳмон асту бас, панҷаи як мушт ҳастем, мо ба номи тоҷикон. дар чорабинии фарҳангиву фароғатӣ барномаи театркунонидашудаи ҳунармандони шӯъбаи фарҳанги шаҳри Турсунзода ки аз шеъру тарона, рақсҳои ҷолиб, суруду мусиқии дилнавоз ва саҳнаҳои тамошобоб иборат буд, писанди ҳамагон гашт. пешниҳоди таронаҳои ватандӯстона ки инсонро ба ҳифзу посдоштани неъмати бебаҳои замони соҳибистиқлолӣ талқин менамояд, шукӯҳи чорабиниро бозҳам болотар намуд. гузориши Хуршед Ҳалимов, Соҳибнур Абдурасулов аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоъотии Навӣ.